ҳукумати Тоҷикистон ба бонкҳои дучори мушкилшудаи кишвар 2 моҳ муҳлат додааст, ки масъалаҳои худро ҳал кунанд. Раиси ҷумҳур Эмомалии Раҳмон дар ҷаласаи ҷанбастии ҳукумат, ки рӯзи 18 январ дар душанбе баргузор шуд, ба раҳбарони бонкҳо зоҳиран шонси дигар дод, ки мушкилоти пардохтпазирии худро ҳаллу фасл кунанд. Дастури президент бештар ба 2 бонк, Тоҷик Содирот банк ва Агроинвестбанк рабт мегирад. Баҳои ҳалли мушкили ин 2 банк ба 1 миллиарду 600 миллион сомонӣ ва ё наздик ба 200 миллион доллар гиреҳ мехӯрад. Бино ба иттилои охирини Бонки Миллии Тоҷикистон, ин 2 банк аз муштарионаш маҳз ҳамин миқдор маблағ қарз доранд. Қарзи Агроинвестбанк дар назди муштарионаш 700 миллион сомонӣ ва Тоҷик Содирот банк 904 миллион сомониро ташкил медиҳад. Сар аз ҳафтаи гузашта Тоҷик Содирот банк дар торнамои расмияш як зумра амволи дар ихтиёраш бударо ба фурӯш баровард. Агроинвестбанк ба навбати худ эълон додааст, ки мошинҳои калон ва сабукраве, ки ба ҳайси гарав гирифта буд, ба фурӯш мебарорад. Дар миёни амволи ба фурӯш гузоштаи Агроинвестбанк ҳамчунон компютер ва таҷҳизоти хазинавӣ низ ҳаст, ки ба назар мерасад баъди ихтисори беш аз 1,5 нафар кормандонаш нозарур шуданд. Исмоили Сатторов, ки 3 соли қабл як хонаи 2 ҳуҷрадорашро дар Душанбе фурӯхта дар Агроинвестбанк ба номи завҷааш амонат гузошт, мегӯяд бо гузашти 2 сол наметавонад ин маблағро пурра ба даст дорад. Намедонанд. Аммо Исмоил Сатторов ва даҳо дигар муштариёни ин банк намедонанд масъулон аз кадом роҳ мушкили банкро ҳал кардани ҳастанд. Масъулони Агроинвестбанк ба соли Радиои Озодӣ дар ин робита посух нагуфтанд. Танҳо як масъули ин банк ба шарти набурдани номаш гуфт, раҳбарияти банк бо яке аз банкҳои сармоягузории Чин дар ҳоли музокирот қарор дорад. Агар ин банк ба Агроинвестбанк сармоягузорӣ кунад, мушкили он ҳал мешавад. Барои наҷоти ин 2 банк аз буҷаи давлат соли гузашта беш аз 3 миллиард сомонӣ ҷудо шуда, аммо ин маблағ ҳам мушкили ин 2 банкро ҳал накард.